ин деҳқони тоҷикро нарму камбориш омадани зимистони имсола нигарон кардааст. вай мегӯяд аз мухчабандии дарахтони мевагии боғаш дар ҳарос аст. ҳамин хел давом ёфтан гирад агар ман ҳамин дарахтҳои мисол зуд барг мекардагӣ гул мекардагӣ яъне масалан бодом, шафтолу, зардолу, олу ҳамин хел дарахтҳо ҳушёр мешаванд, бедор мешаванд, дар натиҷаи пумчаккунӣ мисол ки гул мекунанд, баъд ягон барф меборад ё ки бо ягон хунукӣ мекунад, хунук мезанад, бо 1 сол 2 соли дига бо бемева мемонад. ҳамин ҳодиса солҳои гузашта шудагӣ буд. боғи Сайдалӣ Сафаров дар шаҳри Ҳисор 1 гектарро ташкил медиҳад. он манбаи даромади хонадони ӯ буда солона даҳҳо ҳазор сомонӣ фоида меорад. вале нишона ё шугунҳое ба ин боғдор мегӯянд ки шояд имсол ҳосили дилхоҳ нагирад. ба ғайр аз хатари сармо, бо таъсири нармии зимистон ҳашароти зараррасон зиёд шуда ба ҳосил зарба хоҳанд зад. баъзе мутахассисони соҳаи кишоварзӣ тавсия медиҳанд ки деҳқонон ҷои ноумед шудан аз чораҳои пешгирикунанда кор гиранд. барои пешгирӣ кардани чунин ҳолатҳо агар заминҳое ки дар он ҷо боғҳои дарахтони мевадиҳанда ва тоғҷо бунда шуда бошанд обёрӣ кардан, обёрии захиравӣ пешгирӣ карда метавонӣ бо моҳлати 10 рӯз 15 рӯз моҳлати гул кардани дарахтони мевадиҳандаро каме бақӣ парсоем. вале на ҳама боғдорону деҳқонон барои пешгирии чунин вазъ дастрасӣ ба оби кофӣ доранд. ҳанӯ платина гуфтаним боло дорем, платин оба бисёртар маҳкам мекунанд, об гирифтан наметавонем. кам об, захираи об кам, кори карда кам да, ҳаракат кардан дар кор ки об таъмин кунанд. хотя биям оба лағат кунем ки дарахтҳо хушор нашавад, мева нақ шавад, ҳамин мардум деҳқониш ҳамин рои мева. дар вазорати кишоварзии Тоҷикистон гуфтанд аз мушкили деҳқонон огоҳанд ва барои расидагӣ ба он олимону коршиносони соҳа ба минтақаҳо сафарбар шуданд. дар ин ниҳод таъкид карданд ки сари таҳияи барномае даст ба кор шуданд ки масъалаи дастрасӣ ба обу фароҳам овардани дигар шароитро барои рушди кори деҳқонон фаро мегирад. феълан дар шаҳри Душанбе ҳарорати ҳаво 15 дараҷа гарм аст, вале дар минтақаҳои дигар метавонад фарқ кунад. тағйири иқлим дар солҳои гузашта низ сабаби камосилӣ ва афзоиши нархи баъзе меваҳо гардидааст. аз он ҷо ки аксари аҳолии Тоҷикистон дар деҳот зиндагӣ мекунад ва машғули кишоварзист, ин ҳолат ба вазъи молии миллионҳо нафар метавонад таъсир гузорад.